Алейкум бардори азиз, ба диққати шумо боз як ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бухтар, маҳаллаи Ваҳдат-2, яъне Истиқлол-2 ҳозир шудаги. Аввалина Коминтерн бардоро пеш мактаби 49 ҳозира мактаби 15. Ориентироша сразу бугум бардоро. Рай калони хишру 100 метр усун мактабай, мактаби 15. Бардоро ина кучара памиша дидесен 10 метр зиёдай кам нестай. Хонаи навбати мо бардоро аями каҷи сар мешава то инам ҷара. Пешиш конвертай бо односкадниям дора. Бардоро хона 4 сотиқай, 4 дархонаи, ҳамом, калидор, кухня, аловхона ва навес дора. Бардоро қои дави тамошо кунем. Ина бардоро инам ҷа забрай, ай забру пара чораи қараболо ай бардоро. Рост қараболо мерай, балинсай қараболо. Яъни мактаб, ана беморхона, ҳама чиш дар территорияш ҳастай бардоро. ҳозир ворид мешавем ба даруни хона, қои дави тамошо кунем. Берин трезои ҳар душу шуртка дора. ҳозир бо дашеша хитон мебинем. Бардори азиз, мо ҳозир дани момент қарор дорем ай дароза дарун, яъне навеси даромадгоҳшай. ҳозир бо ай тараф бои парашам нишон медиҳем бардоро. Односкадниёш дарози хишруам парядка кадагиян қои дави не ҳавлияй. бардоро ина ҳавлиш ана метавонед мақсад бо чӯлоби ангурош кунен. Ина види односкадниё хонароз дарунаша нишон метавон бардоро. Баъд ай усун бо сини види пеша нишон метавон. Шурӯъ мекунем якум муҷраш бениҳоят хоно калон бардоро. дарози хонара хай дидесен мумкин 10 метр боша, 9 метр боша. бардоро люстрош қати пардош места, яъне агар маслиҳато соз шава хона ду кондисионер дора, як кондисионерша мегира, як кондисионерш места. На бардоро ранг задагия шумо метавонед ки мисол абои буфоратон хитон мезаненш. Полош стяжка кадагия мақсад ай болош нилоим задагия. Беҳад хона дарози хушрӯи бардоро. шумо фикр накунед ки мо ира через видеонавори дароз кадесам. хона худаш дарози хушрӯи. На бардоро и бит якум уҷраш. На бардори азиз, чӣ хеле ки дидем ай дароза даромадам, и хонара нишон додам. Инаҷа бо якта дарун ба дарун хона дора. На бардоро як уҷраш. ира бардоро яке агар ягон тат бигем ки дарун ба дарун ай ку ягон проблема неста. шумо метавонед дара маҳкам кунед, ай тай навес отдельни дараш бикунед. Не парай на трезаи пластика дора, сини тай навес, пардои хонаша ҳам меистода бардоро. Инай трезаи ки айсини берин нишонтон додам решотка задаги у тарафшай. На бардоро ина кондисионер да иҷа задаги, як кондисионерша мегира, якташ места. хулоса хонаша ҷудо када мешава. Бемалол бошем дар бобаташ. анака мерем чорум уҷраша нишон метам. чорум уҷраш бардоро яъне односкадниё дар ҷои печкахона як дар кор шава гуфта у тараф да кадагия. ина бо ина ҷашам агар шумо навес кунед мешава ки ҷашам маҳкамак шава. бардоро и тарафша хай дидем пеши односкадниё ина хеле полни маҳкамай стяжка кадагия. масъалаи об светш проблема нестай. бардоро ина односкадниё да ай якум тараф шурӯъ мекунем. роста ки шкафай ба фикрам ки шкаф места часпидагия калидорай як уҷра дора, як кухни дора. иҷаш полай бардоро ишам калони хушрӯай. мақсад барои пастак барои ана пага мисол як пичка мезанен як чӣ мезанен бениҳоят хубай. одамои гудакдор мактаб дар пеши хонаай, мактаби рақами 15, аввалина рақами 49. инай бо як уҷраи дигарш. хулоса 4 уҷра шид плюс калидор шид бародаро. ай калидор на допустим ина мо айдаре ки даромадем шумо хонара диден и тарафаш кухняй. беҳад кухни калони хушрӯ дора бародаро. ина бародари азиз кухни гарантор полни набор комплект ҳам хел меистода соҳибхона мега. полои кухни тахтагия яъне полай. ина бародаро иснушам бинем. об дар дуруни кухня ҳастай бе насосай бародаро. бародарои хоно агар абой медошт дар назари шумо дигар хел метофт. не ки сохтмон барои хит кадагиай ҳамаш ғишти лӯияй бениҳоят расходи хушрӯ кадагиай. мерем ба дигар тарафаш. мерем бародаро ба дигар тарафаш.
чӣ ки мебинед ҳамаш порядкаи хушрукадагиай. Ине бардоро тандирхона бардоро бахшиш барои беспорядка буданаш рости гап соҳибхона бечора дар як ҳафта як бор меоя камтарак мақсад исусон мондагиай тандири ёчагӣ инай барои авқот кардан ихилёш ҳамаш қоидави ҷои дуд буроиш бародаро трезаи калони хушрӯ даран таваққаи яъне ки ана аловхона айҷа ҷа аловхона кухниша хай дидем на бародаро мерем ба тарафи ҳамомош бародаро шумо хеле ҳамома дар историяи навори ман мумкин якум бор дида бошем калони ҳамома тамошо кунем бародаро чӣ хел калони хушрӯай полни кафел то почти то айнин зиёд чиндагиай оби гарми хунук дорад дурунда овардагиай пасов дора мебурояд меравад ина бародарои азиз шумбандӣ нестай беҳад калони хушрӯай яъне шумо стиралка ҳамаи читона дар ҳамиҷа оянда мақсад вақте ки хонаро харидорӣ кардем ҷобаҷо кардан метонем яъне ки калони хушрӯай бародарои азиз хушрӯ тамошо кунем чизе ки дар навор мебинем бо омада ҳамон чиза айса мебинем не бародаро дар охир бойна бойнаи ангуракҳо ҳастанд мақсад гуфтам ко ягон кас мегирад ки чойлоби ангур мекуна як дарахти сев дора ина олича дора зардолу дора бародаро наҷа бояд сев дора хай иҷа шака бад да дасти хитона меканенш чико мекунен ҳамин хона да ҳамҷа як саг дора не ҳелчашам ҳастай мақсад да ҳамиҷа инаиш ҳоҷатхонашай кабинети гитлер яъне ай қафо дар дора пушта пасовай мақсад ҳамин ове ки рехтестай пасов да мебурояд меравад бемалол бошен ови хона ина бародаро бемотор оби самат ёки хичай хулоса бародаро як бор дига ана адресша такрор мекунам шаҳри бухтар кӯчаи маҳаллаи ваҳдат д 4 сотиқ замин 4 дар хона аловхона кухня калидор ҳамом ҳоҷатхона ина агарото ҳавли чизе ки дидем ҳамин хел дар навор дидесен ҳамин хел бо ай пеш омада мебинем бародаро нарх хона бошад 430 000 сомонӣ ягом чак шакам мекунанд кадоме ки сехонага дорад дигим сеюм этажда панелни дом адресшам мегӯм ки айгиҷо дар кора мақсад беҳуда ғам натанда 14 микрорайон кӯчаи борбад яъне тец кадоме дошта боша сехонага дигим сеюм этаж метонен ки занг бизанен муроҷиат кунен биёен аму хонаро бибинен масъалаи болои сумша маслиҳат мекунем мақсад аз нархи навора я дигар хати маслиҳат мекунем хонао маъқул шава я обши азик меёвем кадоме дар кор боша ба номарои 988 28 50 06 занг бизана имо ватсап телеграм дорем бародаро бинависем хонаро меёрам нишонтон метавон бо соҳиб мулк ай пеш хитон бо савдо мекунем бародаро дастгирии моро фаромӯш накунен як лайки бепула биҷиқен хулоса ёрдам кунен кадоме ки хона дар корш боша омада худаш мебина савдо мекуна боқӣ дар амони худо бошен дӯстони азизи ман